ассалому алайкум ва раҳматуллоҳи баракот. ҳамватанони азиз, умедворам ҳама каса хуб ва саломат ҳастем. ҳамватанони азиз, иншоаллоҳ раҳмон хабарҳои хуш аст, вале ман ошкор гуфтан наметавонам. субҳаналлоҳ, имрӯз беҳтарин суҳбатҳошо ина нигаҳ кунед. гӯшҳои муҳаммад тағоев чихе алоб гирифтааст. ман намедонам ина ки ғайбат кардаса бошад. умед дорам ки дӯсто ғайбат кардасан. алҳамдулиллаҳ. ҳамватанони азиз, беҳтарин хабарҳо ҳаст. ман ҳозир бояд кӯтоҳак ва содда карда бояд ба шумо фаҳмонам. иншоаллоҳ 4 мисра шеър дар зиндони қазоқистон эҷод карда будем. дар бораи ин мардуми мазлуми тоҷик ин шеърро мегӯем, баъд суҳбатро идома медиҳем. навор кӯтоҳ аст, 5-6 минут. эй миллати бошараф тарафдорад ман, то охири умри хеш бидон ёрад ман. дилпора манам ба ҳоли ҳар ҳамватанам, бар зидди ҳамон шахси дилозорад ман, бар зидди ҳамон қотили хунхорад ман. ҳамватанони азиз, имрӯз мо бо бародарои беҳтарин дар тамос будем, вале ман намегӯям ки онҳо дар куҷо ҳастанд. мо суҳбат кардем бо онҳо. ҳадафи мо сарзамини тоҷикистонро аз таги дасти эмомалӣ раҳмонов раҳо кардан аст. ин нақшаҳоро мо кашида истодаем ва ҳеҷ гоҳ иншоаллоҳ раҳмон, ман ягон бародаре ки бо ман дар тамос буданд, бо ман суҳбат карданд, бо ман пешравиҳошонро яъне фаҳмонданд, ман ҳаргиз ва ҳаргиз ба онҳо хиёнат нахоҳам кард. вале раҳмонов мутмаъин бошад ки рӯзи фирораш хело наздик аст. мо иншоаллоҳ раҳмон дар назди қасри раҳмонов одам тайёр мекунем ки аммо таги пош пайдо шаванд одамҳо, он вақт ҳуш аз сараш парад. ба ҳамин хотир ҳадафи муҳаммад тағоев танҳо мардумашро аз зулму ситами ин золими раҳмонов раҳо кардан аст. дигар ман ягон чиз намехоҳам. ман на вазифа мехоҳам, на ман ягон вазифахоҳ ҳастам. инсонҳое ки вазифа мехоҳанд, бо мо дар тамос ҳастанд, ба мардумашон хизмат кунанд, ошу қандашон шавад. муҳаммад тағоев ҷои кораш аллакай тайёр аст. вайро худаш фикр кардагӣ аст, худаш равад, иншоаллоҳ раҳмон наврақ медиҳад вай корашро. ба ҳамин хотир мо бо бародарои беҳтарин, бо тоҷикҳое ки дар ҳақиқат дилашон барои мардуми тоҷик месӯзад, мо дар тамос будем. иншоаллоҳ ман мегуфтам ҳеҷ кас бовар намекард. ин рӯзи соат акнун наздик шудагӣ ки мо иншоаллоҳ раҳмон пирӯзиро ба даст гирем. мо ҳатман бори дигар такрор мекунам, ба гуфтан 10 сол мо гуфтем. агар одами ғамхори ин миллат мебуд, одаме ки барои ин мардум хизмат мекард, барои ин мардум дилаш метабид, қалбаш метабид, ин гапҳоро дар назар мегирифту ислоҳ мешуд. акнун ки ислоҳ ки нашудан эмомалӣ раҳмонов бо яроқу аслиҳа мо ин касро якбара мекунем, ин касро мо гусел мекунем. ин кас рӯзи фирорашон хело наздик аст. ман намедонам чоплусҳошон акнун дар ин суҳбата мо вазмин нагирем. ҳамон тарафдорошон барои чӣ он қадар зулму ситамро мебинанд. дар пойтахти мо тоҷикистони азизи мо барқ нест. боз мегӯянд ки ҳама ба пеш 100%. ман намедонам оно фардо баъди фирори эмомалӣ шарипович раҳмон куҷо мегурезанд, ман худам намедонам. онҳо ҳатман дар назди ин миллат ва ҳам дар назди аллоҳ ҷавоб хоҳанд гуфт. ҳамватанони азиз, ба ҳамин хотир мардуми шарифи тоҷик дар ҳаққи мо дуогӯй боштанд. ҳатман эмомалӣ шарипович фирор мекунанд. баъд ман муроҷиатам ба он амниятиҳое ки камтар нангу номус дорану, камтар имон дорану, камтар модару хоҳару зани тоҷик ба раҳм дорану, намехоҳанд ки онҳо бероҳа бошану, фоҳиша бошану. чихеле ки ҳозир гостиница ба гостиница видео карда ин душманои миллат партофтосанд ки ино суфлес набошану, ино яъне спид набошану. гуфта модару хоҳари тоҷика реклама доранд. ин чӣ маъни дорад ки дигар давлатҳо биёяну унҷа отдих кунанд? наъузан биллоҳ. муроҷиати ман ба шумо,
иншоаллоҳ раҳмон рӯзи ворид шудани муҷоҳидон, рӯзи ворид шудани шерои аллоҳ хело наздик аст. шумо бо мо дар тамос бироед. мо чӣ қадаре зулм шуд то имрӯза шуморо мебахшем, шахсоне ки ба тарафи мо мегарданд. агар бо раҳмонов ҳастем, чамадонҳои ҷамъ кунед, тайёретонро бинен ки иншоаллоҳ раҳмон рӯзи фирори хазаинатон, рӯзи фирори ин наъузамбиллоҳ худотон наздик омадагааст. ҳатман фирор мекунад. бояд агар дар тамос бурон одамои ҳукуматӣ инро боздошт кунанд ки ин одам бояд дар назди ин миллат ҷавоб гӯяд. ҳаволаи ҳаматон ба худо. одаме ки дилаш барои ин миллат месӯзад, маро фаҳмид, ҳатман бо мо дар тамос бироед. мо иншоаллоҳ раҳмон ин миллатро аз таги дасти раҳмонов наҷот медиҳем. ассалому алайкум ва раҳмат.